Бибин, неста бема мира я приколш кунам, я дусмурода я прикол кунам. Я боб кунам дусмурода ино неста беха. Э, дусмуро. Ҷибе, ҷибе, ҷибе. Соза тинҷе. Беш, я ҷибе, я ҷибе. Ҳа, ҳа, бо чока. Нағзи сози тинҷи коро хуб ҳам. Тинҷи. Сози малим тинҷи коро хуб сози. Раҳмат, раҳмат. Ҳама тинҷ ман камтар кор дорам дар магазин да. Як гап, як кор дорем ба брайд ми кор. Ҳамеша ман як хов дидам. Хов дидӣ? Ҳо, ман ҳамеша як хов дидам. Ҳар думо самолёт рафтестем. Ҳами самолёт парида рафтестем. Бай самолёт яке меғалтим. Меғалтим, ҳо. Ту миёй дар дари туалет мезанӣ, ман миём дар дари ҳавзи асал мезанам. Не. Ҳо. Тамом? Ҳо, ҳо, хов дидам. Давоми хови туро ман дидум ба. Ҳо. Ту ай ҳавзи асал биромадӣ, ӯ ай туалет. Ман танои туро лесидиму, ту танои мара. Не, инҷода ман худам тоқа зиндагӣ мекунам. Эне ки ман нав ҳамин хел духтари зебои хушрӯро дидам. Аймада болоша наков ки аймада болобудагиҳо бо болотар доранд. Барои ҳамақа фақат хуша ҷонат ба мо бошада. Дар тақдирам ягон одами соз несте ки пешим биёя. Одами соз гуфтаисти? Ту да ягон мардаки соз дар корай ки? О мардакои соз дар пеши занакои созанд. Сангали! Э Сангали! Сози тинҷи! Сози тинҷи? Инаим духтар. Айдин ҳақиқати май ҳаме хикадестам шуд. Маъқул шиди мегум не гуфтестай. Ҳам дин ҳам гузашта будем. Туро дидай маъқул кадай. Некам бачам бада маъқул шидай. Чӣ гуфтани? О, бешухӣ? Ура бугу ҳарчи ҳарчи орзу накунам. Ман аишам безорум, аушам безорум. Вақти бозор рафтанда дар ҷои ҷамъиятӣ коронавирус ай гуфта маска кашидан дар кора. Эбе я телефон кунам. Телефон ма куҷода монда боши? Телефон кунам, я мада я маска биёра дарун бикашам ба ҷои ҷамъиятӣ. Дӯстбуро, ту занг омадиса. Ҳа, телефони ма? Оҳо. Алло. Ҳа, ман байзанам. Ҳа, ман ин ям минута, ям минута миём, миём. Ман, ман. Бо генерал биё гуфтеса. О, шеф ту кам-кам кор кардам биги. Ман мерам дили занак маска кашида, я маска бибарам шам. Маска меб. Хай ки занак фармуд дод. Я минута мегардам миём, майли, ман. Май, май. Э, иқа мардаки систа, э. Як минут гуфт, 10 минут гузашта, куҷо шуда? Ҳа, ҳа, занак чо. Маска оварди ман дарун бикашам. Дарун бикашӣ? Ҳо. Ту маска гуфтӣ, ман маскаи хазаечка овардам. Мешавад? О, ана иш мешавад, занак. Ана, ана, ана туғри мегира. Ана. Ана занак. Рӯзои баҳорӣ, рӯзои Наврӯз, дар ҳаштуми март дили ҷигар махӯрдӣ ки ягон чӣ туфам ку, ягон чӣ туфам ку. О, ира бифаҳм биги ки дар мусулмонои рӯи дунё дар ҳаштуми март ҷоиз нест туфа кардан дар занак мардум. Дар китобҳо омадагае ки ҷоиз нест туфа кардан дар ҳаштуми март. Ина ки дар ин рӯзои наврӯзӣ ту фақат сухан ки ки ана ки ман айтаи дил туда чӣ туфа кунам, ман тайёр барои туфа кардан. Ина сухан ки гап зан. Хоб, хел боша? Аҳа. Ягон чӣ барои дастум, барои гарданам, барои гӯшум. Хуб, бибин чӣ хуб боша. Хеле ки боша занак, ҷони одам набудай ку. Ҳамин як собун будай, как раз ширки рӯ тоза мешаванд.